Ассалому алейкум подписчикони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ина қисми дуюми видеои мо аз Султони Кабир пешниҳоди шумо мешава. Чӣ хеле ки медонед, дирӯз ма шумода аз толори мебели Хуросон нарху навои мебелора пешниҳод кардам. Имрӯз боша ҳозир аз дохили бозори анами Султони Кабир якчанд нарху навои якчанд намуд чизора ма шумода пешниҳод мекунам. Мана ҳозир дурuni бозор даем. Ҳозир меравем мебинем ки чира сиёмка карда мешава. Иҷозат метиҳанд, баъд пурсида сиёмка мекунем. Анами намуд вайё ҳастай, газонҳо ҳастай барои мисол плашадкои кӯдакҳо, барои ҷои футбол, барои амихе ҷоҳо. Ина бинед бараш 2 метра дора, бари 1 метра дора. Ино нархошон ҳаст 150 сомон. Нархш 1 метрш ҳаст 100 сомон, бо ҳаст 200, 180, 90. Инам хеле нархо дора. Бинед вобаста ба сифатшай нархошон. Ҳастай газони хе бинед ваёш дарозтаракай. Мехш ҳаст бо тунуктарак. И тараф даем ҳар хел кавралину анай хел ваё ҳастай. Лилонимо ҳастай. нархои лилонимо аз 45 сомона сар мешава осу боло сифатҳои нақстаракош ки бараш 1 метр 1 метрай. Тарафта ина бинед краскоям ҳар хела. Иноро рости нархоша напурсидам. Иҷа магазини абоиё омадем. Ма 3-4 абой дорум дар ами видео, дар ами каналум 3-4 намуд обзори абой дорум. Барои аввай нархои ё бисёртар ба навор нагирифтам. Ина кухни абоиё як рулонуш иҷада 65 сомон, 60 сомон. И дури бозори Султони Кабирай. Ина марҳамат. Касе да мақула иҷа бинед чанд намудош ҳастай? 65, 60 як рулонуш. Баъд бо ҳаст бо қиматтаракош. Аз сабабе ки бисёр видео доштум доир ба анамин абоиё да канал 3-4 видео дорум. Барои аввай ма пурратар абоиёро ба навор нагирифтам. Фақат анам хел сари раҳ чӣ хел меган ам хел айни гузаштанда нишон дода гузаштем. Ана и тарафдаям ҳар намуд магазиное ки чизои сохтмонӣ дора, чизои рӯзғор дора, мисол ҳамаи чизое ки ба мо зарур аст дар зиндагӣ ҳаст. Ана иҷада паркетҳо аст. Ма видео кардагӣ будам. И паркетҳоро нархошон 1 метри квадратиш аз 65 сомон сар мешад то 200-250 сомон нара. Ана инамуд абоиё. И ба абоиё ҳаст 180, 200, 150 ҳамхе рулонуш. бо пурратар метавонед видеои абоиё ма омада тамошо кунед. Касе да ки агар маъқул боша, касе ки хоҳа нарху навоша фаҳма. Иҷадам бинед дохили бозор даем чандта анамхе чӣ будай магазинои абой будай. Ма рости тарафи Осиёро карда будам. Магазинои Осиёро қафое ки дар Осиё ҷойгир шудагиян ам магазино абоие ки ма абзор кардагиам аям тарафай. Ана дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонед ҳозир фасли тобистонай ва ҳозир анами сезони чӣ гӯём обозӣ барои кӯдакҳо мисол. Ана бинед иҷада чанд намуд анами хел бассейнои вай ҳастай ки дам мекунӣ. Ино нархошон ҳар хелай. Анаи калонош ино ба фикрам ки калониш 2 метрай 2 метрай. нархошон 300, 350, 400 хеле надувнои бассейно. инҷа бинед размерош ҳар хелай. рангошам ҳар хелай. инҷа бинед навистагиай. ина 150 ба 100 да баланди чиқириш 45 сантиметра ина бассейна. ҳамаш анамҷа размерош навистагиай. баъд ба хоҳиши худтон омада мебинед. ина тарафа бинед анаи калона бинед 400 сомон айнами. ана бо майдатаракош ҳастай 180 сомонӣ 150 сомонӣ.
این размерهای انیقش راستی گپ نپرسیدم. هم خیلی من ابر گرفتم. هم خطاگی ما بود خیلی. این دفعه که برفتم با پرتر размерش هم پرسیده شما دا پیشنهاد میکنم. این طرف ببینید دوستان عزیز. انا این بسنجایی که مایده که هسته مایده چهوش اینا 120 سومونی. بعد انا این هسته 200 سومون انا این سبزی کلانتر. انا وای оранжеве ки болода ҳастай ва бо майдакай 1 метра яйда ура шумо метавонед ки 100 сомонда харидорӣ кунед. се баллона яй вай бинед, се қабат дора. набинед дар инҷа анамин аз 80 сомона аз 100 сомона бассейн сар меша нархош то 2000-2500 сомонара шумо анамин ҷа мамхели бассейно харидорӣ карда метавонед. нархош ҳаст наёра бинед. ино анами қиматаш анамин намуда и калонай барои одамои калон. баъд и бассейн надувной нестай дига хелане набинед. бисёрам бассейнои бақувватан анамино 2000-2500 дуай дуба дуай бинед калониш бисёрам хушро. чанд нафаро ки аз анами намуд гирифта буданд бисёр таъриф мекунанд ами шиносои мо ки сифаташ нағзай. ба иҷада бинед иҷа ҳар намуд баллоно ҳастай. барои харид агар шумо бигиред барои савдо бигиред арзонтарай. барои дона агар гиред мисол намайдачаош 15 сомонай. баъд калонош ҳастай 35 сум 40 сум 25 сум ҳар хела нархош ҳастай. бози болотар меравем аз шумода чанд намуд бозичоро нишон метиҳем. бозичоям хеле барои даруни оба ки шумо метавонед бемалол тамошо кунед. ана бинед ма жилеткаошам нишон метиҳем. жилетко ҳаст ҳам барои калоно ҳам барои кӯдако. ана ин намуд астай и ваё барои майдаояй 25 сомон бо ҳастай 35 сомона. ина марҳамат тамошо кунед. аз анаминоям чанд намуд дора нархош аз рӯи сифаташ нархош фарқ мекуна. қимат таракошам ҳастай бо арзон таракошам ҳастай. ана иҷа бо бассейнои 220 сомона ҳастай 300 сомона ҳаст. хулоса анамин намуд ваё бассейно ки пешниҳоди шумо дӯстони азиз имрӯза видеода ма гардондум. ҳози видеои мо давом дора. ҳози аз пеш ман бо дигар чизоро шумода нишон метавонам дӯстони азиз. хаста набошед. ана ин намуд бассейное ки гирд ҳастанд барои кӯдакои мо и чуқириш ваяй майда таракай пастаракай. ира нархаш дӯстони азиз 150 сомонай. ана розови ҳастай. ана ин намуд бо кабутош ҳастай. ана бине 150 сомон бо ҳаст 180 сомона ҳастай. 200 сомона ҳаст. хулос ҳар як нархе ки шумо мехоҳед. анамин бассейно мисол чени нархи дилхоҳтон омада метонед интихоб кунед. ана ин намуд чоркунҷаи кабута бинед 200 сомон 250 200 ана калонтарш бо 300. ана ин намуд бо жилето ҳастай 40 сомона барои калонояй. баъд иҷа тӯпу дигарош барои дохили ами об. ана бассейнчаи майдачаи кулулае ки шумо дида истодаед нархаш 100 сомон. ин майдачаяй. ана ин намуд бозичоо ҳастай. бозичоо ҳастай. бозичоро бинед 15 сомонӣ. и хеле баллоно ҳастай барои дохили об. и калонора ман нав нархоша гуфта будам саршавии видеода. хулас ҳар он чизе ки шумо мехоҳед дар ҳамин бозори Султони Кабир пайдо карда метавонед. як чизи дигар ки бозор кор карда истодааст. корвон маҳкамай вале Султони Кабир кор карда истодааст. ва марҳамат касое ки харидорӣ кардан мехоҳед ҳамин намуд
бассейн ё ин ки имрӯза видеода ман чизе ки нишон метиҳам, марҳамат омада ин аз бозори Султони Кабир нарху наво кунед, бо худи шумо аз наздик бинед, сифатша нархоша бо арзон кунед, мисол баъд харидорӣ намоед. мақсади мо ба шумо нишон додан ва ҷойҳоша аниқ кардан аст. ана дӯстони азиз, дар инҷа бо ман мехоҳам шумода намин намуд тахтачаҳое ки дастиян, мисол на лак доран на дигар маводои химиявӣ якҷоя карда шудагиай, ҳамхе тахтаи тозаян. ҳамин намудора аз якта ба якта нишон метиҳам, нархоша гап мезанам. ана ин намудо ҳастай барои пиёзу мисол пиёзрезакни 17 сомон, бо ҳаст майдатараш 12 сомон. ина бинед ҳамин 17 сомона чанд шакл дастай, дароз рӯяш ҳастай, 4 кунҷаш ҳастай. аз ина якта ба якта бинед ва омада харидорӣ кунед. ана ин намудош хушрӯвай 190 сомонара бинед. ин ҷои корча монак дора, ҷои салат монак дора, мисол баъд гӯштам метавонӣ ира болошта тайёр кунӣ. ва ҳамхе ози чӣ хеле мутшудагиай бе лали болои тахтада тайёр мекунанд, дар баъзи тарабхонаҳо оварда мемонанд. ана ин тарафа бинед 20 сомонаям хушрӯвай, ҳамхе ҳамвор кардагиай, вале чӣ хеле нагуфтам тахтаи тоза, бе лак, бе ҳичи. баъзеҳош ҳамхе гулкорӣ кардагиай. бинед шахсоне ки мехоҳед омада харидорӣ кунед. ози ман якта мегирам айдача. ана эваё ҳастай каталка чӣ хеле мегӯянд, 35 сомона ҳастай. бинед чанд намуд, баъд 20 сомона. ина чӯвои холиш бо ҳаст 20 сомонаҳош, 20 сомона чанд намуд дорем. баъд ана гирдрӯяша бинед и 60 сомонай. агар хоҳед харидорӣ карда метавонед омада бо нарху наво карда харидорӣ намоед. аз анамиҷа ино бо поча дорам, баъзеҳош бо 75 сомонай калонай, бо ана 65 сомонай анами гирча бинед тахтачо ё калонан. дар видео қадар хушрӯ наомадагиай, вале ино беҳад калонӣ хушрӯванд. ана ин намуда хостум пешниҳод кунам ки аз ин надоштиян, и вай дора дефект дора. барои авай ҳамихел гуфтанд ки як чанд вақт пас биёед, бо ҳамиёра нағзош меояд, баъд омада метавонед ки чӣ кунед, ба навор гиред. ана барои вана 47 сомон тахтача. хулоса анами ҳама анами маҳсулотои ватании худмон ки дастияй метавонед ки омада дида нарх наво карда харидорӣ кунед. ана 27 сомонашам бисёрам калонӣ хушрӯ будай. ина бинед мадами 12 сомонаҳо маъқул шед. ози якташавам мегирам барои хона, барои ки ай корвон ма харида будам, вай тахтаям набуд. дараванами рангош рафт, гулкорӣ карда буд, рангош дарав рафт. анами 190 сомонашонам хушрӯ. баъд ана иҷада ози тарабхонаҳо даву мисол ҷое ки шашлику дигар чизо мепазанд, аз ана ино питсахонаҳо аз ана ино харидорӣ мекунанд. мисол бинед ана 75 сомонаҳо ё гӯштпазакан, иҷада гӯшт мепазанд, чӣ хеле гуфтанд. баъд дар ҷойи ҳамин талерка ози меёранд гӯшти холира бе талерка. баъд анам ҷои кулула дора дар бараш барои салато. ана якум кулулае ки ҳаст 60 сомон, вай барои питсаяй. ана и поёнда бинед, и поёндаям ҳар хелай. ина 35 сомона ҳастай, 23 сомона, 75 сомона. ана минамудо ҳастай. ино баъзеҳош чӣ хеле нав гуфтам, 17 сомонара бинед бо чӣ хеле. баъзеҳош поча доранд. ана 35 сомона, 45 сомона. ана 35 сомона вайдор, дастадор. ана кулулаора бисёртар барои питса истифода мебаранд, барои питса пухтан. ана марҳамат омада тамошо кунед.